барои зиёд кардани ҳосили зироати бодиринг якчанд омил вобастагӣ дорад. яъне омили ғизо, омили нодуруст мондани об, омили таъмини микро ва макроэлементҳое ки барои рушду нумӯи зироати бодиринг заминагузорӣ мекунад. хоб омили дигар ин кам кардани сарборӣ, яъне тоза кардани анамон хадраҳое ки байни танаву байни барги зироати бодиринг мерӯяд. ҳамзамон гирифтани анамон муякчаҳое ки дар танаи бодиринг ба монанде ки ҳозир аллакай нишон медиҳем аст. Анамиро бояд ки барои сифати хуби ҳосила ба даст овардан, ҳамзамон барои зиёд гирифтани ҳосил, яъне гирифтани ҳосили зиёд аз ниҳолҳои бодиринг дар майдонҳои дар шароити гармхонаҳо бояд ки сарборӣ кам карда шавад. албатта ногуфта намонад барои парвариши бодиринг дар гармхонаҳое ки дар замини кушод интихоби навъу намунаҳо ин вазифаи асосӣ аст. яъне дар шароити гармхона маҳз бояд навъу намунаҳое интихоб карда шаванд ки барои парвариш дар гармхона равона гардааст. хоб дар замини кушод бошад навъу намунаҳое ки дар замини кушод тавсия шудааст. ба он хотир ки навъу намунаҳое ки дар дохили гармхона тавсия мешаванд нисбати навъу намунаҳое ки дар замини кушод яъне дар майдонҳои кушод парвариш меёбанд, хадраҳое ки байни танаву барг мерӯянд ё ки мӯйлабҳое ки дар худи ниҳоли бодиринг ҷойгиранд, анамон мӯйлабҳо нисбатан камтаранд. барои мисол ҳозир мо нишон медиҳем, анамин барг бошад, агар анамин тана, анаминҷа мерӯяд хадра ба истилоҳи русӣ патсинка мегӯянд. анамин патсинка, анамин хадра дар байни танаву барг ин тавсия мешавад ки анамин патсинка ё ки анамин хадра гирифта шавад ба хотири ҳосили сифати ҳосили хуб, ҳамзамон ҳосили зиёд. чунки вақте ки ин агар парвариш ёбад ё ки инро мо тоза накунем, ин дар оянда рафта ғизоро аз замин вақте ки ниҳол мегирад ба худи ин таъмин кардан, анамин қисмати хадрае ки мо мегӯем, анамин қисмати зироат ниҳол ғизоро зиёдтар мегирад. бинед ки дар ин ҷо ҳаст аллакай ана барг, ана тана, ана патсинка, анам хадрае ки мо мегӯем. бинед ки инам аллакай гул дорад, инам барг дорад, инам ғизои зиёдатӣ мегирад. ба ҳамин хотир мо инам мегирем. омили дигар анам кам кардани мӯйлабҳо мегӯям, усикҳо мегӯянд. анаминам яъне дута партое ки якта парто, ин аслан ба хотири поягузорӣ кардани ин зироат аст, ниҳоли бодиринг аст. лекин мо ина якта мегирем, дута мегирем, якташа мемонем ба хотири ин мустаҳкам истоданаш. мо тавсия медиҳем ки анамин хадраҳо, бинед ки хадра чанд гул дорад, ина мо бояд кам кунем ба хотири меваҳои дигари мо зуд бирасанд. мо тавсия медиҳем ки анамин хадраҳо кам карда шавад, ҳамзамон анамин мӯйлабҳое ки дар бодирингҳо дида мешавад инҳо ҳам гирифта шавад, албатта бо ягон қайчияи махсуси. бинед ки ин хадраҳо чӣ хел вай дорад. ҳамзамон ин иммунитета пасттар мекунад нисбати касаливу ҳашаротҳои зараррасон. албатта касаливу барангезандаи касалӣ вақте иммунитети зироат паст шавад, зудтар тезтар фишор меорад ба анамин зироати бодиринг. ба ҳамин хотир мо инро вақте кам мекунем, ҳам коркарди байни қаторҳо хубтар мешавад агар кам кардем. ҳамзамон таъмини ғизо дар сатҳи зироати бодиринг хуб мешавад, ҳам ҳосилнокӣ баланд мешавад. бинобар ин тавсия дода мешавад ки анамин патсинкаое ки мегӯям, хадрое ки мегӯем, бинед ки аллакай хадра ин майда аст. агар мо инро дар давраи майдагишам гирем хубтар аст, чунки ғизоро камтар мегирад. мо анамиро бояд дар ҳамин давра ина гирифта тоза кунем. албатта бояд ёдовар шуд ки анамин мӯйлаб ё ин ки анамин хадраҳое гуфтем мо дар давраи гулкунии аввал, яъне дубарга ё ин ки себарга шудани анамин зироат вақт чорбарга панҷбарга мешавад, вақте гулкунӣ оғоз мешавад, аллакай хадрабарорӣ байни баргу байни тана оғоз мешавад. бинед ки ин дар давраи охири нашъунамои зироати бодиринг мо қарор дорем. ба ҳамин хотир маҳз ба хоҷагидорону фермерон тавсия дода мешавад ки ҳатман дар давраи гулкунии аввал аллакай аён мегардад хадраҳои наврӯидаи байни баргу тана ҳатман гиранд, инро тоза кунанд ба хотири боз ҳам такрор мешавад, ба хотири ҳосили хуб, ба хотири сифати ҳосили хуб, ҳамзамон фоидаи самараи иқтисодии баланд ба даст овардан.